ӯ назди раиси маҳалла омад. худро нотавон нишон дода кӯмаки моддӣ хост. додани як даст туро сер намекунад, акаҷон, гуфт раис. беҳтараш кӯмак мекунам ки 100 дона мурғ бигирӣ. агар рӯзона 70-80 дона тухм гузорад, рӯзғорат пурфайз мешавад. фурӯхта пул меёбӣ. охир мурғ яке аз 7 ганҷина аст ку. майли куя, гуфт мард, думи суханашро кашола карда. вале ман дар ҳавлӣ ҳатто катак надорам. ин ҷояш ҳам ҳал мешавад. раис розӣ шуда. 2 бача мефиристам ба ту кӯмак мекунанд ки катак бисозӣ. шуд? майли куя боз маккорона ҷавоб дод. вале чунон чӣ мегӯянд барои як мурғ ҳам об дар кор, ҳам дон. ман чӣ гуна 100 мурғро нигоҳ медорам? ба ин тарафи кор фикр накун. раис ҳарчанд асабӣ шуд, худро нигоҳ дошт. ва ту якчанд рӯза хӯроки мурғ пайдо карда медиҳам. майли куя боз ҳам бештар ҳайрон шуд. аммо пас аз чанд рӯз чӣ кор мекунам? магар нигоҳбини мурғ танҳо ҳамин қадар нест кӯ? раис тоқаташро гум кард. гум шав аз ҳамин ҷо, он мурғҳоро ба як оилаи дигар медиҳам ки катак дорад, дон ҳам пайдо мекунанд. шуд? майли куя, кӯмаки моддӣ чӣ мешавад? магар кӯмаки моддӣ намедиҳед? кӯмаки моддӣ ба ту рост намеояд. аробата аз ин ҷо каш. ҳамин тавр ҳамон рӯз аз болои раис шикоят навишт. хулоса аз шумор.